дар вилояти Соғ масъулини раёсати кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва комиссияи махсусе ташкил гардида хисороти муноқишаи марзиро муайян намуданд. дар ин бора ҳангоми натиҷагирии фаъолияти 9 моҳаи ин ниҳод маълумот пешниҳод карда шуд. холмаҳмад раҷабойзода муовини сардори раёсати кумитаи ҳолатҳои фавқулода дар вилоят иброз намуд ки дар муноқишаи марзии моҳи сентябр танҳо дар шаҳри Исфара 56 манзили истиқоматии сокинони осоишта пурра нобуд гардидааст. дар натиҷаи муноқишаҳои байнисарҳадии санаи 14-16 сентябри соли 2022 дар ҳудуди шаҳри Исфара ва ноҳияҳои Бобоҷон Ғафурову Ҷаббор Расулов зарар расонида шуд. тибқи маълумотҳои пешниҳод гардида ба ҳолати 3 сентябри соли 2022 чунин зарарҳо ба қайд гирифта шудааст. шаҳри Исфара хонаҳои пурра зарардида 56 адад, хонаҳои қисман зарардида 18 адад, хонаҳои зарари сабук 166 адад ва ин рақам вобаста ба баррасӣ ва пешниҳоди шаҳрвандон оиди зарар зиёд шуданаш аз эҳтимол дур нест. инчунин мактабҳо 3 адад, бунгоҳи тиббӣ адад, нуқтаи фурӯши сӯзишворӣ 1 адад, масҷидҳо 2 адад. ноҳияи Бобоҷон Ғафуров хонаҳои пурра зарардида 16 адад, қисман зарардида 90 адад, хонаҳои зарари сабук расида 33 адад, мактабҳо 3 адад, мағозаҳо 11 адад ва 1 адад масҷид. ноҳияи Ҷаббор Расулов хонаҳои зарари сабук 4 адад. муноқишаи марзӣ ки моҳи сентябр ба вуқӯъ пайваст асосан дар 3 минтақаи вилояти Суғд, Исфара, Бобоҷон Ғафуров ва Ҷаббор Расулов ба назар расид. дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров хисороти молӣ ва ҳамҷонӣ низ ба қайд гирифта шудааст. дар ин минтақа бошад 16 адад манзили истиқоматӣ пурра нобуд гардида 90 адади дигар қисман зарар дидааст. тибқи фармоиши комиссияи давлатии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 23 сентябри соли 2022 ба шаҳри Исфара ва ноҳияи Бобоҷон Ғафуров аз ҷониби асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарами Молӣ Раҳмон масъулияи сохтмонӣ ва маводи хӯрока ҷудо карда шудааст. аз он ҷумла дар намуди семент, тахта, шифер, ин масъулияи сохтмонӣ ва маводи хӯрока, орд, биринҷ, шакар, равғани растанӣ, макарон ва ғайраҳо. инчунин аз ҷониби мақомотҳои иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Суғд низ маводи сохтмонӣ дар намуди семент ва сӯзишвори дизелӣ ва аз ҷониби ташкилотҳои давлатӣ ва ғайридавлатӣ низ дар ин самт корҳо идома дода истодааст. бо мақсади назорати шаффоф ва истифодаи мақсадноки масъулияи сохтмонӣ ва хӯрока аз ҷониби комиссияи давлатии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҷудо гардида ва мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатӣ аз ҷониби раиси шаҳри Исфара ва ноҳияи Бобоҷон Ғафуров амр оиди тақсимоти дурусти масъулӣ ва маводи ҷудогарда ба имзо расонида шудааст. бо мақсади оғоз ва саривақт анҷом додани корҳои сохтмонӣ дар хонаҳои истиқоматиашон пурра зарида дар ҷамоатҳои даҳдор ҳашар вобаста ба тоза намудани хонаҳо ташкил карда шудааст. барои саривақт бартараф намудани ин ҳодисаҳо масъулин ба аҳолӣ кӯмак расонида барои бунёди манзили истиқоматӣ ва таъмини онҳо бо маҳсулоти ниёзи аввала корбарӣ доранд. ҳамчунин дар ҷаласаи натиҷагирии фаъолияти раёсати кумитаи ҳолатҳои фавқулода дар вилояти Суғд иброз гардид ки дар ҳудуди ин минтақа давоми 9 моҳ 497 ҳодисаи фавқулодаи хусусияти гуногун дошта ба қайд гирифта шудааст ки дар натиҷаи он 134 нафар ба ҳалокат расиданд. маблағи зарари расонида шуда дар ин давра 14 миллиону 237 ҳазору 885 сомониро ташкил медиҳад. дар 9 моҳи соли 2022 дар ҳудуди вилоят 12 ҳодисаи фавқулодаи хусусияти табиӣ дошта ба қайд гирифта шудааст ки дар натиҷа 2 нафар ба ҳалокат расиданд ки инҳо 10 ҳодисаи фаромадани сел дар ноҳияи Ашт 2 маротиба, Деваштич, Бобоҷон Ғафуров, Панҷакен, Кӯҳистони Масҷод 2 маротиба, Айнӣ 2 маротиба, Исфара, 1 ҳодисаи Раду Барқ дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ва 1 ҳодисаи Садфарод дар ноҳияи Кӯҳистони Масҷод. маблағи умумии зарари расонидашуда бар асари офатҳои табиӣ дар 9 моҳи соли ҷорӣ 7 миллиону 578 ҳазору 71 сомониро ташкил дод. ҳуҷҷатҳои меъёрӣ оид ба зарари офати табиӣ аз ҷониби комиссияи ҳолатҳои фавқулода тибқи муҳлат баррасӣ карда шуда бо қарорҳои раиси вилоят ва раисони шаҳру ноҳия тасдиқ карда шудааст. қайд кардан зарур аст ки корҳои бартарафсозии оқибатҳои сел ва боронҳои пуршидда дар шаҳру ноҳияи вилоят таҳти роҳбарии раёсат ва сохторҳои таркибии он
дар якҷоягӣ бо мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатӣ ноҳияҳо шаҳру ноҳияҳо ҷамоатҳо ва аҳолӣ амалӣ карда шудааст. масъулини раёсати кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиъи гражданӣ дар вилояти Суғд мегӯянд, ки эҳтимолияти тағйир ёфтани рақамҳои оморӣ вобаста ба муноқишаи марзӣ дар моҳи сентябр вуҷуд дорад, зеро ҳанӯз дар ин самт аз ҷониби комиссияи ташкил гардида кор идома дорад. гузориши Мафтунашкурова, Наимҷон Аюбов барои барномаи иттилоотии Хабар.